Ака Бобоҷон, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу ва мағфиратуҳу. Акаҷон, ҷазакаллоҳу хайран барои видеора паҳн кардантон, акаҷон. Худованд шуморо имони комил, тани сиҳату умри дароз бо баракат насиб гардонад шуморо, фарзандотона, акаҷон. Ҳамин бегонӣ фарзанда ёфт шуд. Ҳамин ҷангал вай рогум задагӣ буда 3 рӯз, 4 рӯз, нака 22-юм то ман ҳамин имрӯз чандума? Имрӯз 26-ум. Бегоҳӣ ман ҷангалда гум шудааст. Ҷои мода як ҷангали калон аст, лесопарк. Ҳамин дурун ба бача бисёр гаштагӣ неста, ҳаминҷа вай шудагия. Салом, дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед, поделиться мене, лайк мегузоред. Дӯстон, хабари хуш гуфтам ба ҳамин саҳри дар шумо бигузорам. 2 рӯз, 3 рӯз пеш як видео парфта будем, бачаки 18 солае ки гум шида буд, падараш чӣ қадар ғамгин буд, хитон диде. Боз дига суратҳошо намебинем, сурат роҳӣ кардан, дина пайдо шид, алҳамдулиллоҳ. Дар як ҷангал гум шида будай, раҳгум зада будай муддати 5-6 рӯз, хулоса пайдо шид, алҳамдулиллоҳ. Мақсад, хирсандии падара дидам, чӣ қадар тағоёш занг задан, алҳамдулиллоҳ. Раҳмат кина падару модари ҳамаи шуморо, ки дастгирӣ мекунӣ, зангшон мезанӣ, ҳолато ягон одами ғамгина мепартом, мақсад, кӯшиш мекунӣ, ки ҳамая дилбардорӣ кунӣ. Аз ҳаматон миннатдорам, миллати азизам, миллати ғамхорам, миллати, мақсад, сарбуланд, ки ҳама вақт дар бари мардуми ниёзманд ҳастед. Баъзе маҳал бачаҳо ёш камкам хатогӣ доранд, душном мекунанд. Шумо кадмед ки душном мекунӣ, ҳақорат мекунӣ, худ мара, худ касе дигара, кадме комментариҳои шумо ра мехона, бидоне ки дар номаи аъмолтон навишта мешавад. То шояд ӯ телефона шумо гум кунӣ, аккаунта гум кунӣ. Ба ҳамон хотир эҳтиёт бошед. Ҳозираша ҳамин саҳифаҳои интернетии мову шумо, дӯстон, номаи аъмоли мо шидагиян. Эҳтиёт бошед. Раҳмат ба ҳамат, миннатдорам аз ҳаматон. Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Худованд шахсое ки гум шидагиянд ва ёрам пайдо шаванд. Хурсанд мешавем, ки мо, алҳамдулиллоҳ, дар муддати ин як 6 моҳ қариб як сиву чанд одам ё 28 одама мо уже ёфтем, яъне ба воситаи ҳамин сайтҳо. Худованд аз ҳаматон розӣ боша. Ҳамата ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. Рӯзҳои наздик бароям корҳои хайртон, иншоалло, ҳаракат мекунам, ки як чӣ бигӯм, кори хуше кунам, ки дилҳои ҳамат кушода шава, шояд қалбҳои чанд касат об шавад. Раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. Ҳамата ба хотири Аллоҳ дӯст медорам, миннатдорам. Худованд ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Видеоро интизор бошед. Ҳозир мемонам барои билетҳои арзон. Касе дар кораи бидрои билети арзон бихаред. Ассалому алайкум. Салому алайкум, дӯстони азиз, бародарото, хоҳаро. Авиакасса Азия иншалло дар хизмати шумо. Номро 24 соат гирёна метавонед, ки занг бизанед, билетҳои худтонро харидорӣ кунед. Номро дар тори экран. Хоб, бародаро, хоҳаро, кадомое ки Авиакасса Азия билет мехаред, даҳум билетҳо ман худам ҷавоб мегӯм. Додарчам дар сари компютер шидагӣ, зангҳои шуморо ҷавоб медиҳад. Ба он хотир ба дили пур харидорӣ кунед. Ба тамоми давлатҳо билетҳо ҳастанд. Ссылкаи канали ютуби ман дар поёни ҳамин описание ҳастам, метавонед, ки бидоред, дастгирӣ кунед, иншалло. Ай сипас видеоҳои авиакасса и видеоҳое ки дар шаҳри Москва ягон авария мешавад, ягон гап хабар мешавад, иншалло, ман худам мерам ба отчёт видео мекунам, пешкаши шумо мекунам. Хоб, бародаро, зинда бошед, худтон эҳтиёт кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.